салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. он касоне ки тоза ба канали мо пайваст шуданд, хуш омадед мегӯям. аз дастгирии ҳамаатон беҳад шодем. раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. дастгирии шумо ин пешравии мо аст. ман блоги имрӯзаи худро аз тайёр намудани чанд намуд печени ё ки кулчақанд аз мандарин сар карданиам. бо ман бошед. мо 4 дона ё ин ки 5 дона мандаринро намихел реза мекунем ва 3 дона тухмро ҳамроҳ намуда блендер мезанем. на бо блендер мандаринҳоро майда кардем. акнун шакар ҳамроҳ намуда камтараки дигар блендер мекунем. акнун ним стакан шир ҳамроҳ мекунем. ним стакан равғани растанӣ, як пачка 10 грамм разрихли тел, камтаракак намак. ҳамаашро ана ҳамин хел омехта мекунем ва ордро низ ҳамроҳ мекунем. 400 грамм ордро ва нағзакак омехта мекунем то ин ки хамирамон як ранг шавад. ана хамири мо ҳам тайёр шуд. мо ба даруни қолабчаҳо равған мемолем. тафтонро ба дараҷаи 170 градус мондагиам. акнун хамирамонро камтар ба даруни қолабчаҳо мерезем. ман ин қолабчаҳои сурхро аз фикс прайс гирифтагӣ будам. ростига ман дар ин қолабчаҳо якум бор карда истодам дар қолабчаҳои сурх. ин қолабчаҳои дигараш ба мекардам хеле кексча. акнун 40 ё ин ки 45 дақиқа дар тафтон мемонем. печениҳоям тайёр шуданд. як листаш ва ин дуюм листаш. ана як листи дигарашро ҳам ҳозир пухта мегирем. чӣ хеле ки дида истодаед, ман як хел печениҳоро ё ин ки кексчаҳоро бо сахарни пудра оро додам. акнун ин гулакҳояшро бо асал ва кокосови стручки оро медиҳам.
ана печениҳои мо ҳам тайёр шуд. ба фикри ман аҷоиб зебо омад. рангашам бинед аҷоиб омадааст. маззашам беҳад аҷоиб, бо лаззат. маззаи мандарин, бӯи мандарин. бинед бо аҷоиб мулоим ҳам омадааст. шумо метавонед ба хонадони худ ана ҳамин хел печениҳоро тайёр кунед. боварӣ дорам ба ҳар яки шумо писанд меояд. ман дар ин ҷо ош карда истодам барои абед. ош бо нахӯд хеле зирбаки ман тайёр шуда истодааст. акнун дар ин ҷо дар биринҷ оби ҷӯшида истода ва намак андохтам, дам гирифт. акнун шуста ба дег андохтам. ана оши мо дам партофтам, ошамо тайёр шуд. ман ҳамаи ошро нагирифтам рости гап, барои он ки дар канали ман ош буд. акнун мо баъд аз ҷамъ кардани хонаҳо, абед, ҳозир қариб бегаҳ шуда истодааст. ба магазин рафта истодаем асосан барои харидани блузка ё ин ки куртаи мактабӣ барои духтарам. барфҳои моро бинед чӣ қадар баланд. ҳаво на он қадар хунук аст, лекин барфҳо баланд. мана мо омада расидем ба магазин. дар ин ҷо чанд магазинҳои либос, детский мир бо чандтаи дигаранам херобаро истодаанд. ин магазин калон, беҳад калон аст. ба фикрам нав кушодагианд. рӯймолҳо, шарф, дар ин ҷо шарфҳои зимистона бисёр. шарф 499, ҳамаи шарфашон 499 рубл. дар ин ҷо мана 899. хулас сумка, рюкзак, либосҳо, пойафзол, шапкаву шарф, ҳама чиз дорад. марҳамат, тамошо кунед.
нине ба хона омадем. барои духтарам як блузка гирифтем, кас пушта истоданд. як дана михел кофта барои писарам ва як дуна бриджи барои духтарам ва калготки михел камтаракак боз михел барои кӯдако чизое ки хостанд гирифтам. йогурте ки аз лента гирифтем, ин чизоро аз лента гирифтем, дар он ҷо лентаам ҳаст. ана ҳамин йогуртҳо срокаш гузаштагӣ будааст, рости гап надида гирифтем. ва чиқеле ки ман нишон додам, балзам барои мӯй беҳад пантин аҷоибот аст. шумо ҳам метавонед аз вай гирифта истифода баред, боварӣ дорам пушаймон намешавед. хайр дӯстон, бо ҳамин влоги мо ба охир мерасад. дар паноҳи худо.